воридоти маҳсулоти тозаи кишоварзии тавлидоти дохилӣ ба бозорҳои тоҷикистон қимати ин маҳсулотро ба маротиб поин овардааст. тақрибан 2 ҳафта пеш нархи 1 кило бодиринг 12-14 сомонӣ, помидор то 25 сомонӣ ва пиёз то 4,5 сомонӣ буд. ҳоло 1 кило бодиринг 3-3,5 сомонӣ, помидор 15-20 сомонӣ ва пиёз 1,5 то 2,5 сомонӣ поин шудааст. помидор 12 сум, 18 сум, 20 сум. همین چند سوم ارزان شده اگه این نرخ پیشتره؟ خیلی زمستان قیمت بود، حالا خیلی ارزان شده. 2-3 سومون ارزان شده اگه هر پمیدورا. های بودرینگاتون چی؟ بودرینگ 3,5 سوم، 3 سومون. قریب 4 برابر ارزانه. 52 سومون هنا بلغاری خارجی بود. نرخ محصولات وطنی خودمون ای اول ای گرمخانه های بود. 16 سومون 17 سومون انشاءالله یگان هفته پس به 7 سومون 8 سومون فرومادن می رود انشاءالله. як далели поин шудани нархи баъзе маҳсулоти кишоварзӣ бевосита ба бозор роҳ ёфтани тавлидкунандагон мебошад. дар бештари маврид маҳсулоти кишоварзӣ аз дасти дуввум ва сеюм дар бозор роҳ меёфт. خدمت میاریم اینا آب میفروشیم کیلو میفروشیم. چقدر زمین داریم؟ 2 گکتاره. бо вуҷуди поин рафтани қимати маҳсулоти кишоварзӣ харидорон ҳоло ҳам ин нархи маҳсулотро барои ҷайби ҳамаи мардум мувофиқ намедонанд. лекин вақте ки ин маҳсулоти ватании мо аст аз соҳибкорон хоҳиш карда мешавад ки нархи онро нисбатан паст намоянд, чунки чӣ хеле ки медонед ин маҳсулоти худи ватании мо аст. ворид кардани ин маҳсулотҳо манъ шудааст. барои он ки агар ин маҳсулотҳои ватании худамон мо ворид кунем ин ки забти бозори дохилӣ мешавад. дар ин миён бархилофи бодирингу пиёз қимати картошкаи нав дар бозорҳои тоҷикистон боло рафтааст. дар бозори деҳқони душанбе 1 кило картошка то 5 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар баъзе бозорҳо қимати 1 кило картошка то марзи 7 сомонӣ боло рафтааст. картошкаи воридотии покистон ҳанӯз ҳам 4 сомонӣ нарх, вале харидори кам дорад. сабаби набуданаш ҳамин чиз баҳор дер омад, дер шудаги. Я 10 рӯз 20 рӯз мисол дертар шудаги. ина бо арзон мешавад. ка имрӯз то пага ҳамин курсанги рубраи чиз арзон мешавад. сабаби қимат шудани картошка дар аз ҳудуди тоҷикистон мумкин баровардан ба дигар мамлакатҳои хориҷӣ бурдан аст. тоҷикистон покистон ҳам бияд гирифта мебаранд. тоҷирон мегӯянд ҳоло қимати картошка дар бозорҳои ҳамсоякишвари ӯзбекистон хеле болотар аз бозорҳои тоҷикистон аст. бо далели бозтар шудани марзи ӯзбекистон маҳсулоти кишоварзӣ дар кӯтоҳмуддат ба бозорҳои ин кишвар роҳ ёфта дар дохили тоҷикистон камчинии ин маҳсулотро ба бор овардааст.